дар кораи, гӯшти мурғ дар кораи, майонез дар кораи, кукуруза дар кораи, тухм, сир, помидор, хлеб дар кораю лимону як зубчик чеснок дар кораи. Ҷадабушоя гӯшти мурға борик реза мекунем дар рӯзруя. Рӯғанда бирён када хушрӯ мегирем, сирхак бирён када. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калон барои комментария, барои лайкҳои мемондагитон. Бовар кунед 5 рӯз пеш видео мондагӣ будам, 23 000 просмотр гирифтае, 635 дона лайк мондаен, 365 дона комментария кардагем. Миннатдорум беҳад. 600 подписчик омадаи ман дар даҳумин видеом. Беҳтарини беҳтарин. Вақте ки видеои маро шумо ҳаматон дастгирӣ мекунед, ман дар як мотиватсия меша ки бо навори нав пешкаши шумо кунам. Дӯстони меҳрубони ман, иҷода боша мурға майда кардагиём, баъдаш намаку паприка, приправаю соевии соус кардагиём. Мемонем камтарак мариноват меша я ним соат. Ба рӯғанда бирён када мегирем. Ба иҷода боша помидора дароз реза мекунем.
қошуқ майонеза мегирем. Дар дурш як зубчик чеснока майда карда мерезем. Як қошуқча оби лимон меандозем. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша як хоҳаракмона ба шумо муаррифӣ мекунам, ки дар ширкати Атомӣ кор мекунад. Шуморо ба кор даъват мекунам. Дар ин компания бисёр харид намекунӣ. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунем. Беҳтарин маҳсулотҳо дорад. Барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои касалиҳои қанд, барои касалиҳои пӯст беҳтарин маҳсулотҳо дорад. Духтаро маҳсулотҳои ҳамин компанияро ма худам 6-7 намудиша харидорӣ кардам, истифода бурдастам, беҳтарин будай. Духтаракое ки кор кардан мехоҳанд ба рақамҳои рӯи экран буда нависанд. Ина иҷода пудраи кушонша харидорӣ кардагиам, беҳтарин пудра будай. Марҳамат кунед духтаро, дер накунед. Беҳтарин кор барои шумо.